Салому алейкум. Дар ин видео тарзи иваз намудани андозаи экрани телефон яъне ки масштаб телефона аморо дида мебароем, чӣ тавр онро кам ё ки зиёд карда метавонем. Барои ивоз намудани андозаи барномачаҳои дохили телефон ё ки худи барномаи телефон ба мо зарур аст ки даромадам ба қисмати настройкаи телефон. Пас аз он медароем ба қисмати дисплей ва аз ин ҷо қисмати масштабировани экранаро пайдо мекунем. Ончуноне ки мо мебинем, ба мо ҳамчун намуна нишон дода шудааст ки дар ҳамин ҳолати қарор дошта кадом элементҳои экран ба кадом андоза доранд. Мо метавонем ин ҳолатро ман ба шумо аз пештар нишон медиҳам. Аз ин поён бо истифода аз ин тасмача ба қисмати пеш ё ки қафо иваз намуда андозаи худи ҳамин экранро иваз намоем. Биёем як қадам пеш мебарем, мебинем бо кадом андоза иваз шуд. Ҳамин амалро як бори дигар такрор мекунам, баъд бо пештар мебарам, боз ҳам андоза иваз шуд. Боз ҳам андоза, яъне ки вақте ки 5 қадам пеш меравем, андозаи экран ниҳоят элементҳои дохили экран калон мешаванд. Ин барои одамое ки мушкили ҳангоми биниш доранд, ҳангоми дидани экран аз андозаи ҳарфҳои майдаро ба як мушкилӣ мебинанд. Пас аз зиёд намудани ин андоза онҳо хондани экран барояшон осонтар менамоянд. Ман ҳам ҳатман ба шумо нишон медиҳам ки то кадом андоза элементҳои дохили экран яке навиштаҷотҳо ва тугмаҳо калону хурд шудан гирифтам. Як бори дигар баръакс мегардонам ва мо мебинем ки боз ҳамон андозаи пешина, яъне ки андозаи ҳарфҳо ва элементҳои экран ниҳоят хурд шудаанд. Барои боз ҳам осонтар дар ёд гирифтан ҳамин амалро ман як бори дигар иҷро мекунам. Медароем ба аз аввал сар мекунем, медароем ба настройкаи телефон. Пас аз он мекобем қисмати дисплей. Аз он пас мекобем қисмати масштабировани экрана. Марҳамат, масштабировани экрана. Ман тасмачаи масштабировани экрана ва мо андозаи элементҳои дохили экранро калон ва хурд менамоем. Ин буд мухтасари маълумот. Ёддаст менам ки барои иҷро намудани ин амал ман аз телефони Samsung Galaxy S32 истифода бурдам. Шояд дар телефони шумо ҳамин амал бошад, вале дар дигар қисмати экран ҳатман дар комментарият нависонед. Кӯшиш мекунам ки ба он низ ҷавоб диҳам ва фаҳмонам ки аз кадом қисмати экран даромада ҳамин андозаи экрану хурд ва калон карданашро ба шумо нишон диҳам. Ташаккур барои тамошои видео.